дар лисеи касбии техникии шаҳри турсунзода зиёда аз 500 нафар донишҷӯён аз рӯи 6 ихтисос касб меомӯзанд. маҳмадрасул алишеров донишҷӯи соли аввали литсей аст. ӯ пешаи ҳаротиро интихоб намудааст. дар муддати як сол аллакай нозукиҳои касби интихоб намудаашро аз худ намуда ба ихтироъ ва аз навсозии таҷҳизоти ҳароратӣ комёб гаштааст. ман алишеров маҳмадрасул дар литсеи касбии металлургии шаҳри турсунзода мехонам. дар бахши як гурӯҳи 39 бо ихтисоси ҳарорат. мон ҳар дарси таълими истеҳсолӣ бо ҳамсинфону муалlimон сохтани лавозимотҳои чӯбӣ машғул ҳастем. ба мо нозукҳои ин касбро меомӯзад. шароити хондан литсей хуб аст. барои лавозимотҳои сохтан 20-25 дақиқа сарф карда мешавад. фарогирии шумораи зиёди ҷавонон дар литсеи касбии техникии шаҳри турсунзода аз он шаҳодат медиҳад, ки ҷавонону наврасон имрӯз барои соҳибкасб шудан майлу рағбати зиёде пайдо карданд. агар шумораи хатмкунандагони литсей дар соли хониши 2018-2019 150 нафарро ташкил медод, ин нишондод имсол ба 205 нафар расидааст. имрӯз мо мебинем, ки дар литсеи касбии шаҳри турсунзода 570 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шудагиаст, ки аз рӯи 12 намуд ихтисос касбомӯзӣ мекунанд. ин ихтисосҳои ҳарот, кафшергар, челонгар, черонгари барқӣ автомобил, тракторчӣ ва дигар касбомӯзӣ мекунанд. шароити касбомӯзӣ дар литсеи касбии металлургии шаҳри турсунзода хуб фароҳам гирифта шудагиаст. мо мехоҳем, ки ҳар як донишҷӯ дар оянда соҳиби касб шуда ба ватану халқи худ хизмат кунад. омӯзиши касбу ҳунар барои ҷавонон на танҳо барои дарёфти ҷойи кор, балки барои зиндагии ҳаррӯза ба кор меравад. аз ин хотир муассисаҳои таълимии касбии техникии кишвар воситаи хубе барои соҳиби ихтисос гардани насли ҷавон мебошад.